Нормально так вот на стоит? Все, да? Так, пока нет никого. Сейчас подключится, потом начнем. Настюш, ты пока нумерации пиши. 10 номеров. С 1 до 10. 5 на этот столбик, 5 на тот столбик. 3, ага, 4. И пишешь номер билетика, который они выигрывают, и имя пишешь, имена каждого. Один подключился. Шахнозаҷон. Шаҳнозаҷон хоҳари азиз, хуш омадед. Ассалому алайкум, гулдухтарони зебо. Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Апаҳои азиз, модарони меҳрубон. Эфири имрӯзаи мо боз ҳам оиди дастгирии яке аз духтарони пешқадами командаи мо, Меҳринисоҷон мешавад. Айни замон мо розыгриш мегузаронем ва Меҳринисоя хоҳараки азизи мо дастгирӣ мекунем. Барои ба маош баромадани Меҳринисо камтарак балошон намерасад, дастгирӣ мекунем духтарои азиз. Ва ҳам 10 нафар соҳиби тӯҳфаҳои барои ороиши бонувон, тӯҳфаҳо монанди крем, монанди пудра, ана ҳамин гуна тӯҳфаҳоя соҳиб мешаванд. пеш аз он ки эфира сар кунем духтаро, ба ҳаматон шаби хуш, шоми пурфайз хоҳонам духтарои азиз. Ва беҳад шудам ки шумо маро дастгирӣ карда, канали маро дастгирӣ карда, пайваст шуда, смсҳои хуб нависта, чӣ хел гӯям, аз ҳамин дастгирии шумо духтаро ман нерӯ мегирам, ман мотиватсия мегираму боз ҳам эфирҳои ман ҷолиб мешавад, видеоҳои ман ҷолиб мешавад ва баҳри шумо пешкаш менамоям. Онҳое ки нав пайваст шуданд, хушомадед мегӯям. Айни замон 13 нафаран духтаро поделиться кунед эфиркати, то ки зиёд занҳо таваҷҷӯҳ кунанд. Имрӯз духтаро боз як команда, як витсе-директор ҳамроҳи командаш ба ширкати Атомӣ, ба ширкати бонуфуз, ба ширкати Озоду Обод таваҷҷӯҳ кард ва беҳад ман хурсанд ҳастам, беҳад шод ҳастам аз ин. Ва онҳое ки то ҳол ба ширкати Атомӣ номнавис нестанд, марҳамат духтарои азиз, ба командаи мо чӣ хеле ки дида истодаед, мо ҳамаи духтарои моя дастгирӣ мекунем. Ва онҳое ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, бисёр савол медиҳанд ки апаҷон кай кушода мешавад. Духтарои азиз, айни ҳол дар арафаи кушодашавӣ дар Тоҷикистон. ба ҳамин хотир шумо номнавис шавед, соли 2025 аниқ кушода мешавад. Акнун биёед духтарои азиз, эфира розыгриша сар кунем ва баъд ҳамроҳи шумо мо суҳбат мекунем. Бори дигар хотиррасон мекунам духтаро ки эфири мо оиди чӣ хеле ки гуфтам, дар командаи мо духтарони зиёд кор ва фаъолият мекунанд ва онҳое ки камтарак балошон намерасад барои ба маош баромадан ё ки кабинеташона фаъол кардан лозим, онҳое ки имконияти фаъол кардан надоранд, мо дастгирӣ мекунем. Ширкати Атомӣ духтаро ба маҳз барои онҳое ки шароити кор кардан надоранд, маблағ дар даст надоранд, метавонанд, лекин ҳамин нияти коркунӣ доранду, лекин маблағ надоранд. Ба ана ҳаминҳо ин ширкат духтаро хариди ҳармоҳа надорад, балҳои ҳармоҳа надорад, аз ваня ғалтидан ин хел гапо нест духтаро. Як маротиба кабинета фаъол мекунед ва ба роҳат кор мекунед духтарои азиз. Акнун сар кардем. Онҳое ки нав пайваст шудан хушомадед мегӯям. Бори дигар розыгришамона сар кардем. Дар розыгриши мо 10 то тӯҳфа гузошта шудагӣ ва аз 10 то тӯҳфа 35 та номерок ҳаст. аз 35 та номерок 10 нафар бурд мекунанд. Якнун сар кардем духтарои азиз.
Так. Сарвиноз чек инака сарвиноз ҷома баравон кардан 35 рақам духтаро 35 рақам акнун бо приложение рандом духтарои азиз мо розыгрыша мегузаронем. Так аз 1 то 35 то 35 марҳамат духтаро. Ина инҷа бинед 0 без повторений бетакрор значит сар кардема бисмиллоҳ гуфта рақами 27 ҳозир мебинем зери рақами 27 ки ҳаст сарвиноз ҳозир мебинам 27 апаи майсара майсара пиши Настенька хони ман менависад ҳозир помощницаи ман. Дальше рафтем. Успеваешь, да, Настюша? Рақами 17 духтаро. Рақами 17 Настя. Какой? Буваҷони Сафрохон. Табрик мекунем буваҷони азиз. Сафрохон напиши. Нет, число какое? Так. Число какое? 17, 17, 17, 7 кати як. Кто там? Сафрохон. Пиши Сафрохон. Дальше рафтем. Рақами 7 духтаро. 7 Настя. 7 уже знаешь, да? Моҳрухсор ҷон, хоҳари меҳрубони мо. Моҳрухсор. Моҳрухсор вот. 7, номер 7 Моҳрухсор. Дальше рафтем духтарако. Рақами 28. 28 Настя. 28. Апаи Файзигул. Файзигул просто напиши. Файзигул. Так, дальше рақами 6 духтаро. Табрик мекунем таҳти рақами 6 ки ҳастанд. ҳозир мебинем Бибиҷон, хоҳари чақонаки мо. Бибиҷон табрик мекунем хоҳари азиз. Так, рақами 13. 13 Саодат, хоҳари гиромии мо. 13. 13 мегӯям, Настя мегӯяд ки ин си 13. 13. Так, 13 сейчас тебе скажу. Тамано. Тамано, хоҳари азизи мо. Табрик мекунем Таманоҷон. Рақами 31. 31. Номер 31 Настюша. Тахминаҷон бурд кардан. Тахминаҷон, хоҳари гиромии мо. Табрик мекунем Тахминаҷон, хоҳари азиз. Рақами 33. 33 Настя. Так, зери рақами 33 Мариамҷон, активашкаи мо. Мариам пиши. Мариам. Да, 33 правильно, 33. Настя, онҳое ки мегӯянд ки Настя тоҷике медонад ё не 100% медонад. Рақами 9. Номер 9. Сейчас посмотрим. Так, номер 9 кто? Маҳфуза. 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 Яктаи дигар рақамон духтаро. Рақами 23. 23 Настюша. Боз ҳам Мариамҷон бурд кардан. Мариам. онҳое ки бурд кардан табрик мекунем духтарои азиз. онҳое ки бурд накардан иншоаллоҳ ҳафтаи оянда боз розыгриш мешавад. мо чихеле ки гуфтам дар як ҳафта як маротиба розыгриш мегузаронем духтарои азиз. ба ҳамин хотир дилмонда нашавед. иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Так, акнун смс-отона мехонам духтаро. Анамин бурд кардагиҳо. На этот мой телефон сфотографируй, пожалуйста, и девочка мне скину в группу. Так, Осия навиштан салом. Дук-дук накина ҷони ман. Ассалому алейкум апаҷони азиз. Ӯзбекистондан саломлар. Ва алейкум салом Ӯзбекистану. Ин манам. Шаҳноза раҳматуллови. Табрик касоне ки бурд карданд. Биг батя Рудобаҷон. беҳтарин хоҳарони азиз, ҳаматона табрик мекунам. атомӣ ба пеш.
духтаро яктагӣ лайка пахш кунед. Ман ҳамин лайк монед гуфта ҳар дафъа намегӯям. Хай худатон монед духтаро. Вақте ки шумо лайк мемонед, ютуб рекомендатсия ва бисёртар канали моя мебарорад. Ба ҳамин хотир ман аз шумо лайк мепурсам. Так, духтаро табрик. Ассалому алайкум. Офарин апаҷон, шумо зани беҳтарин. Сумайя навиштанд. Ва алайкум салом хоҳари гиромӣ. саломат бошед. Ташаккур барои суханои хубатон. Так, духтаро имрӯз дер бошада ман эфир карда истодам барои он ки ҳамин рӯз розыгриша як рӯзба тамом кардем. духтаро билетҳои як рӯзба ҳама харидорӣ кардам ва пагоҳ уже ман вақт надорам. Пагоҳ писарбачаҳома ман мусобиқа мебарам як шаҳри дигар. Ба насиб аз мусобиқашон ман шуморо навор мекунам. Настюша, у меня тут камера грязная, что ли? Хочу вспышку включить. Вы когда вспышку включили, она стала такой мутной. Так нормально? Нет, такая же мутная. Не фокусирует, да? Все? Нет. Ну-ка, вытри камеру. Так, ассаламу алейкум, апаҷон. Не, ничего не будет, вытри, все. Все? Я вроде протирала. Все. Все. Все равно, да? Что-то связь, может, плохая, не знаю. Так, ман фахр мекунам ки қати шумо кор мекунам. Саломат бошед, апаҷон, саломат бошед. Так, ассалому алейкум, апаҷони беҳтарин Наргиз Амонова. Ва алейкум салом, хоҳари азиз. Саломат бошед, сарбаланд бошед. Духтарои азиз, ҳозир камтарак оиди ширкати атомӣ барои шумо маълумот медиҳам. Барои чӣ ман мегӯям ки ширкати атомӣ айни замон беҳтарин ширкат аст? Барои чӣ? Барои он ки дар ин ширкат духтаро хариди ҳармоҳа, балҳои ҳармоҳа, додувои ҳармоҳа нест инҷава духтаро. Озодона чизе ки барои шумо лозим харидорӣ мекунед. Чизе ки лозим не, хариди маҷбурӣ нест. Бали маҷбурӣ нест. Так, Парвина 1991 сола. Так, табрик духтарои ки бурд кардан рӯзои нағз ба истифода баред. Раҳмат хоҳари азиз Парвина. Так, Яҳьё Умедзода, илтимос влоги хонагӣ бисёр кунен. Илтимос апаҷон. Пагоҳ хоҳарҷони азиз, пагоҳ ё ҳамин шаб влог монтаж мекунам. Дина қати келинам қурутоб омода кардагӣ будем, ман влог кардагиам духтаро. Так, Тилоева Рано, офарин, муваффақиятҳои калонро дар тиҷорати атомӣ ба ҳамаи бонувони навор таманно дорам. Рудобаҷони устоди беҳтарин. Саломат бошед апаҷони Рано, апаҷони бо маърифату бо маданияти ман. Саломат бошед. барои шумо низ қуллаҳои баланди ширкати атомиро таманно дорам ва ман боварӣ дорам ки шумо дар муддати кӯтоҳ муваффақ мешавед. шумо мотиватори беҳтаринед. Ман ҳама вақт мегӯям, аз ҳамин суханои шумо, аз обученияҳои шумо, аз ҳамин ҳаррӯза суханони шумо ман баҳра мегирам. апаҷони азиз, бовар кунед, действительно ҳақиқатан шумо мотиватори беҳтаринед. Так, салом апаҷон, беҳтарин модаред. Роҳила навиштан. Ва алейкум салом. Ҷони Волф, шумо ба нет слов. Ҳазор раҳмат. Так, дальше. Пропустила много. Пеши доскатон ба творчествои Настенька. Не, ин вай магазинные творчествоҳои Настенька. Вай ба детский ва хонаи детский, хонаи худашонба, комнатаи худашонба. Так, Давид Илич, ассалому алейкум, духтари зебои ман Рудобаҷон. Ҷони буваҷон, мошалло, овози фораматон ҳеҷ гоҳ хаста нагардад. Саломат бошед буваҷони азиз, буваҷони меҳрубон, дуогӯи группаи мо. Касони бурд кардагӣ табрик мекунам. Келинҷони манам мач кунен. ҳатман апаҷон, ҳатман. раҳмат ки влоги хонаи мепартоед. духтаро, ҳамон рӯзе ки ман дар хонаи
бачаам навор кардаги будам. Оиди коляска, детский коляска бисёр пурсидаги будам. Ман ҳамин рӯз ҳамин коляскаи чӣ гуна баллоношро снимат мекунем, чӣ гуна мемонем дар ҷош. Ҳамаша ман влог кардам. Беҳад коляскаи удобный дар ҳақиқат. Кнопкачаоша зер мекунӣ, баллонош мебурад, мешӯӣ, баъд бо мемонӣ дар ҷош. Хонава медарорем. Ҳамин хел чизи нағз будааст, ки хай ҳозир замона чизои замонавӣ бисёран охир. Так, дальше. Хай духтарои азиз, ана ҳамин буд эфири имрӯзаи мо. Эфири кӯтоҳа, барои он ки уже вақтам дер шуд духтаро, уже 16 дақиқа рафта истодааст. Онҳое ки дар ин эфир иштирок карданд, ба ҳаматон ҷаҳони сипос. Онҳое ки бурд карданд, боз ҳам табрик мекунам. Онҳое ки бурд накарданд, ҳеҷ вақт дилшикаста нашавед. Насиб дар розыгришҳои оянда бурд мекунед. Так, салому алейкум. Шумо Назми Қурбоналӣ навиштанд. Ва алейкум салом, раҳмат, худоро шукр. Ана михел духтарои азиз, бори дигар ташаккури зиёд. Саломат бошед, сарбаланд бошед, дар паноҳи худованд бошед ҳаматон. То эфирҳои оянда, паго влоги ҷолиб аз тарафи ман. худо нигаҳбонатон.